Барои медсестраҳо саломат бошанд, саримоба. Бале, они очень отзывчивые. Да, чтоб ҳама вақт саримоба вай бошанд. Кай ки равем, ёрдами вая ёрдам мекунанд, бо чӣ гӯям. Ҳамин духтарои ман фақат ҳамон балница ёки ягон вайба бошад, агар нағз нигоҳ мекунанд. ҳастае ки корашон хуб бо ҳастае ки бесаводое ки мақсад кори ҳалол намекунад. Худое кунад ки ҳамашон басавод шаванд. ҳамин ҳодиса грипп намехкавал любой касалда вай мекунад. Нигаҳ биншон созай. Дар больница беморхона ё дар хона, дар беморхона. 5 та келина аймананда. 5 та келина ҳамаш вақтчанда раддомба мерад. ҳамаша вақтчанда таваллудгараги, вақтчанда 2 рӯз, 3 рӯз, 4 рӯз анда ҷавоб метиҳад, дастгирӣ мекунад. Ҳамаш ҳамшираҳои нас. Как-то вот мы не обращаемся, поэтому у нас не было практики обращаться в больницу. Мы йоги. Ну, во всяком случае, отзывчивее быть. Когда звонишь, или трубку поднимают, или что. А так вроде ничего. خیلی میخوام و یکم لیچین کردن در کره ده اینا لیچین کردیم استقلال ده همین آخرون ده همین نمیم مای سنتبر بک فکر بود با خیلی لیچین کردن در کره لیچین ده خیلی خودت میفهمی چی خیلی یه جدا همی خیلی گفتن که این بچه میرن خیلی گفتی که این هم باید چی در بردن در کره سیاه بردن در کره خیلی سیره روسی که شرایط نداریم روسی که این شرایط نیست که رسیده ببریم اینا ҳамшираи шафқат ин дасти рости духтур мебошад, дасти рости табиб мебошад, чашми табиб мебошад. чӣ қадар агар ҳамшираи шафқат меҳрубона нисбати бемор, яъне муоширати хуб барад, сари вақт таъинотҳои духтурро ба ҷо орад, сари вақт бо мардум барои пешгирии яхел бемориҳои сироятие ки худатон дида истодаед аз соли 2019 то ин беморӣ яке аз бемориҳои COVID-19 авҷ гирифтагӣ буд. Ҳамаи ҳамширои Тоҷикистон дар ин вақтҳо фаъолона иштирок намуданд. онҳо ҳаракат карданд ки ба мардуми тоҷик он бемороне ки дар ҳақиқат рӯи кат буданд хизмати ҳамширагии худро фаъолона ба ҷо оварданд. марказҳои кори ҳамширагӣ таъсис ёфтааст. коллеҷҳои тиббӣ мана дар курси 4 курси ҳамширои тибби оилавиро имрӯз расонида истоданд ки ин зиёд шудани яъне ҳамширои тибби оилавӣ рӯз аз рӯз агар шумораи онҳо зиёд гардад, яъне мо сари вақт метавонем ки тамоми бемориҳоро пешгирӣ намоем. чунки агар ҳар як ҳамшираи тибби оилавӣ дар оила корҳои дуруст барад ва муомилаи хуб кунад бо мардум, яъне корҳои фаҳмондадиҳии оиди пешгирии бемориҳои сироятӣ, алалхусус мана тобистон омада истодааст. худатон медонед ки авҷгирии бемориҳои дарунравӣ зиёд шуданаш мумкин. мо хурсандиовар ҳастем ки имрӯз ҳамширои тибби оилавӣ метавонанд дар худи ҳамин гирдугашти хонагӣ ба мардум корҳои фаҳмондадиҳӣ тиҳанд. ва ман мехостам ки каме бошадам ҳавасмандгардонии ҳамширои тибби оилавиро зиёд кардан дар кор.